салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст. Анами намуд белмандо сангдорш духтаракон. Диден аҷоибот хушрӯ. Нархушон духтаро 150 сомон. Нархи донашон обтови гирем бо яча арзон мекунем духтаро. 4 та ранг дорост. Ман дигар рангошам нишон мечем духтаро. Доставка ҳаст ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Ина духтарако бо дуюм ранги белман дорам. Ирам ҳамчунин духтаро 3 метрш 150 сомон. Ина духтарако сеюм ранги белман домон. Се метриям ҳамчунин духтаро 150 сомон. Ина духтарако барои модаро ранги сабз. Шам аҷоибот хушрӯ.